дар рӯзи сеюми нерӯсанҷиҳои мастерси ерусалим комроншоҳи устопирён дар вазни то 90 килограмм ба нерӯсанҷӣ пардохта дар даври аввал ба хотири он ки рақибаш Лаша Бекаури ки аз вазнкашӣ нагузашта буд бидуни қуввоозмоӣ ба даври дуюм роҳ ёфт. дар даври дуюм рақиби устопирён Эдуард Триппели олмонӣ гардид. ҳарифи ҷудокори тоҷик ноиб қаҳрамони бозиҳои олимпии Токио 2020 буда имсол низ дар чандин гран-при ва гранд-слемҳо низ ҷоизадор гардида буд. ин варзишгари 25 солаи олмонӣ ва ҷудокори 29 солаи тоҷик дар вақти асосии нерӯсанҷӣ натавонистанд ғолибро муайян кунанд. дар вақти иловагӣ ҷиҳати касби имтиёзи тиллоӣ низ дуҷониб муддате нерӯ санҷида Комроншоҳ ҳамчунон фаъол буд ва бинобар ҳамин ҷудокори олмонӣ ки дар радабандии ҷаҳонӣ феълан дар зинаи даҳум аст ба сабаби дарёфти 3 огоҳӣ мағлуб дониста шуду Комроншоҳ ба даври баъдӣ баромад. дар даври сеюм бо Комроншоҳ варзишгари боз ҳам қавитар Санширо Мураои 22 сола аз кишвари ҷопон андари майдони рақобат шуд, зеро Санширо феълан 10 зина болотар аз Комроншоҳ дар зинаи шашуми радабандии ҷаҳон қарор дорад. дуҷониб давоми 3 дақиқа ҳамдигарро аз санҷиш гузаронида дар дақиқаи охири нерӯсанҷӣ Санширо Мурао тавонист аз ҷудокори тоҷик имтиёзи вазаре ситонад ва ин қуввоозмоӣ бо ҳамин натиҷа ба анҷом расид. ҳамин тавр Санширо ба даври нимниҳоӣ рафта Комроншоҳи устопирён ба даври тасаллобахш роҳ ёфт. давлат бобонов аз ҳамсоя кишвари ӯзбекистон дар даври тасаллобахш рақиби Комроншоҳи устопирён гардид. рақиби Комроншоҳ моҳи октябри соли ҷорӣ дар чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо унвони қаҳрамониро соҳиб шуда буду дар чанд гранд-слем ҳам ҷоизадор гардид. пас аз 2 дақиқаи нерӯсанҷӣ дастоварди ҷонибҳо дутои шидо буд. дар дақиқаи сеюми нерӯсанҷӣ бошад Комроншоҳи устопирён бо иҷрои усуле тавонист аз қаҳрамони ҷаҳон имтиёзи вазаре ситонад, вале пас аз бозбинии ҳолат ин имтиёз бекор карда шуд. талошҳои дуҷониб дар вақти асосӣ натавонистанд ғолибро муайян кунанду кор ба имтиёзи тиллоӣ кашида шуд. дар вақти иловашуда дар ҳамон дақиқаи якум Бобонов Давлат тавонист варзишгари тоҷикро ба тахтаи пушт занад ва Комроншоҳ аз идомаи рақобат барои нишон маҳрум гардид. дар вазни аз ҳама сангин Темур Раҳимов Тоҷикистонро намояндагӣ карда дар даври якум озод буду дар даври дуюм бо варзишгари кишвари Венгрия Ричард Сипоч нерӯ санҷид. Ричард Сипоч ки ҳамин сол дар чемпионати Аврупо миёни варзишгарони то 23 сола ғолиб гардида буд, ҳамчунин ҷоизадори Гранд-слеми Баку мебошад, вале натавонист бештар аз 2 дақиқа дар муқобили варзишгари тоҷик истодагарӣ кунад. дар нимаҳои нерӯсанҷӣ буд ки Темур бо истифода аз усули буғӣ кардан ҳарифашро маҷбур кард тан бар шикаст диҳад. дар даври сеюми нерӯсанҷӣ рақиби варзишгари тоҷик Ушанги Кокаури 30 сола аз кишвари Озарбойҷон гардид. Темур феълан дар радабандии ҷаҳон дар зинаи якум буда рақибаш дар зинаи 14 ин радабандӣ қарор дорад. нерӯсанҷии ин ду варзишгари сангинвазн дар вақти асосӣ бидуни имтиёз ба анҷом расида кор ба вақти иловагӣ ва ё имтиёзи тиллоӣ кашида шуд. дар вақти иловашуда Ушанги Кокаури сеюмин огоҳиро дарёфт карда Темур Раҳимов ғолиби ин нерӯсанҷӣ дониста шуду ба даври нимниҳои мастерси Ерусалим роҳ ёфт. барои баромадан ба финали мастерси Ерусалим Темур Раҳимов ба Алишер Юсупов аз Ӯзбекистон нерӯ санҷид. ин ду варзишгари ба ҳам ошно дар финали Гранд-слеми Боку бо ҳам қувва озмуда буданду Темур тавониста буд медали тиллоро соҳиб гардад. ин бор ҳам рақобати ҷолиб ва пуршиддат миёни онҳо сурат гирифта. агар дар финали Боку Темур дар 3 дақиқа ҳарифашро шикаст дода бошад, дар ин нерӯсанҷӣ тавонист дар камтар аз 1 дақиқа Алишер Юсуповро ба тахтаи пушт зада бо имтиёзи ипон роҳии финали мастерси Ерусалим гардад. земнан ин якумин бор аст ки варзишгари тоҷик ба рақобати ниҳоии мастерс роҳ меёбад. рақиби Темур барои нишони тиллои мастерси Ерусалим Тацуру Ситои ҷопонӣ гардид ки соҳиби ин риштаи варзишӣ маҳсуб мешаванд. Темур ва Саито чанд моҳ пеш дар қаҳрамонии ҷаҳон дар Тошканд низ бо ҳам нерӯ санҷида буданду
آنجا در دور نیم‌نهایی سایتو ژاپنی در وقت ایلوگی به خاطر 3 آگاهی گرفتن تیمور دست بالا شده بود. این بار نیز دو نفر جداکار دوام 4 دقیقه همدیگر را آزموده گاه تیمور و گاه دیگر سایتو با اجرای اصول می‌خواستند از همدیگر امتیاز ستانند، اما تا ثانیه‌های آخر به هیچ کدام امکان دست نداد. تنها در ثانیه‌های آخر نیروسنجی بود که سایتو در حالت نیمزه با تیمور رقابت نموده جداکاری تاجیک را در حالت آسایکامی نگاه داشت و با امتیاز ایپان غالب این نیروسنجی گردید. همینطور تاتسورو سایتو صاحب مدال طلای مسترس یروشلیم گشته، تیمور رحیموف یکمین ورزشکاری تاجیک شد که در مسابقه پرنفوذ مسترس به نیروسنجی نهایی برآمده صاحب نشان نقره می‌گردد. یادآور میشیم در مسترس یروشلیم 3 ورزشکار تاجیک کشوری ما را معرفی کردند که امام علی نورعلی در دور یکم، کامران شاه اوستاپیریان در دور تسلی بخش مغلوب شدند و پهلوان سنگین وزن تاجیک تیمور رحیموف یکمین مدال نقره را در مسابقه پرنفوذ مسترس برای میهن ما به ارمغان آورد. این پهلوان تاجیک در سال سپری شونده همچنین غالب گرند اسلم باکو و جایزه‌دار گرند اسلم ابودابی گردیده بود. Ladies and gentlemen, now on the screen you can see the medal ranking table, the final ranking. First place Japan, 3 gold.